муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни чорум рақами рейтинг Бенил Дарюш бо рекорди 22.5 ва ҳаштум рақами рейтинг Арманд Сарукян бо рекорди 23 дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор гуфт ки шояд муҳорибаи ӯ зидди Майкл Чендлер баргузор намегардад. агар ба ташкилот ин муҳориба шавқовар бошад, пас ман ин корро мекунам. Ягон проблема нест. аммо ба назари ман UFC дигар намехоҳанд ки ман бо Чендлер муҳориба гузаронам. боз бисёр дигар муҳорибаҳои шавқовар ҳаст. шахсан барои ман фарқ надорад ки бо кӣ ҷангидан дар кор аст. ман бо любой рақиб муҳориба мегузаронам. ман ҳатто омодаам ки ба ӯ чипта то макони худ харам. ин чизро аз Малиньяҷе пурсен ки ман ӯро ба ин ҷо овардам ва баъд шикаст додам, навиштааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Конор Макгрегор эълон карда гуфт ки аввал камарбанди BMF-ро аз Ҷейсон Гейҷи мегирад ва баъд ин камарбандро дар сеюм муҳориба зидди Нейт Диаз ҳимоя мекунад. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз ду Бронкс Оливейра оиди реванш бо чемпиони ҳозира Ислам Махачев фикрашро баён кард. биёед суханҳои ду Бронксро гӯш мекунем. гуфта наметонам ки чӣ гуна ман ӯро шикаст медиҳам, аммо ман дар ин муҳориба ғолиб мешавам. ман барои ин чиз тайёрам. ман барои ин корҳоро кардан ба дунё омадагиам ва ман медонам ки маҳз ман ҳамон шахсе ҳастам ки ӯро шикаст медиҳам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки реванш байни Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дар якум муҳориба Махачев бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда буд ва дар ҳамон муҳориба дар кунҷи Махачев дӯст ва чемпиони пешинаи ин вазн Ҳабиб Нурмагомедов ҳузур дошт. ин дафъа Ҳабиб дар кунҷи Ислам истода метавонад ё не, ҳозирашда маълум нест, аммо ба ҳар ҳол дастаи Махачев ба ғалабаи ӯ боварӣ доранд. ба фикри худи шумо дӯстон, реванши онҳо ба монанди якум муҳориба мегузарад ё ин ки ин дафъа мо шуморо тамоман дигар муҳориба интизор аст? метавонед фикротонро нависед. мураббии машҳури зали AKA Хавьер Мендес гуфт ки фарқият байни Ҳабиб Нурмагомедов ва Ислам Махачев дар чист? Ислам ва Ҳабиб дар умум ҷангварони гуногунанд. барои ман ягон кас ба Ҳабиб монанд набуд. бо касе ки Ҳабиб вонахӯра ӯ онҳоро мешикана. ана ҳамин гуна ман Ҳабибро қабул мекардам ва ӯ ин нуқтаи назари маро тасдиқ кард. Ҳабиб дар октагон ҳамаи рақибони худро шикаст дод. фарқият байни Ислам ва Ҳабиб дар он аст ки Ҳабиб дар замин хеле сахт буд, аммо дар стойка чунин сахт набуд. стойкаи Ҳабиб хуб буд, аммо ба монанди гӯштинаш хуб набуд. Ислам бошад дар ҳама мавқеъ хуб аст, ҳамчунин дар стойка. Ҳабиб боксро хуб мефаҳмид. ӯ медонист ки чӣ гуна бояд ба зону ба пойҳо зарба занӣ, аммо ӯ ин корҳоро ба монанди Ислам Махачев карда наметавонист, гуфтааст Мендес. бале дӯстон, ман низ фикр мекунам ки гӯштини Ҳабиб Нурмагомедов тамоман дар дигар сатҳ буд. гӯштини Ислам Махачев чунин нест. ана дар стойка боша Ислам аз Ҳабиб дида хубтар менамояд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.